Салому алайкум, дӯстои азиз. Курси имрӯза: перевод ба картаи Орионбон 1000 рубл 121 сомону 16 дирам. Бародарои азиз, мо ина картаи Хуморо выбрать мекунем, 1000 рубла пахш мекунем, продолжить пахш мекунем. Перевод ба картаи Хумо 1000 рубл 121 сомону 16 дирам. Перевод ба банки Эсхата 1000 рубл 121 сомону 16 дирам. Спитамен банк 1000 рубл 121 сомон. Коммерсбон 1000 рубл 121 сомону 16 дирам. Спитамен банк 1000 рубл 121 сомону 16 дирам. 1000 рубл дар картаи Амонатбонк 121 сомону 16 дирам. Перевод ба картаи Душанбеситӣ 1000 рубл 121 сомону 16 дирам. Бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. Мо ҳам ҳаракат мекунем, ки беҳтарин видеоро пешкаш. Барои ҳамин, бародаро, моро дастгирӣ кардан ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротонро ҳам нависед. Фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. Мо ҳам ҳаракат карда, боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаши шумо мегардонем.